ассалому алайкум дӯстони азиз, мардуми ютуб, подписчикои канали Саудо ТВ. Имрӯз 9 май 2026 сол 9 дона хона дӯстон аз дохили Душанбе, бачакое ки аз Душанбе хонахар ҳастанд, нафаре ки аз Душанбе яке квартирахар ҳастанд ва одамое ки хоҳиши фаҳмидани нархи навои хонаҳои Душанберо дорен, ҳаст видеонавор баҳри шумо. То охир сабр карда тамошо кунед. اعلان میکنیم باور کنین دوستان کвадрат های майда нарх‌های ارزان خانه‌های زورزور ремонт کردگی بزرگی خلاصه که خانه‌ها با نرخ‌های دسترس بر شما. بعدا برای реклама قبول کردن چیزی که دارین در واتساپ مراجعه بکنین. اومده از پیش نوار میکنیم حرکت کرده بزودی در کوتاه‌ترین مدت خانه‌هاتون را سودا کرده بودیم. نوارا شروع میکنیم بچه عزیز. دوستای مهربان، дар масъалаи рекламаи ширкати Акаи Нозим иншоалло ки 2 сол мешавад ки мо ҳами Акара навор мекунем, дар аввали видео рекламашон мекунем. Шидагӣ нест ки одаме гуфта бошад ки Ака бори мо дер омад ё ки бори мо наомад. Иншоалло дӯстон ба дили пир муроҷиат кунен. Ширкати Акаи Нозим яке аз ширкатҳои беҳтарине ки мо ҳамроҳш кор мекунем. Дар масъалаи бурдани бор, расондани бор чӣ хел бугум ҳаракат мекунанд ки ами 10 рӯза 15 рӯз як рейс Торикистон баранд дӯстон. Ма дар бораи кадом территория мақсад бор мебарам гап мезанам. Гӯш кунен, фақат аз номи Саудо ТВ Акада муроҷиат кунед бача азиз. Бор бурда мешавад ба Душанбе, Ҳисор, Шаҳри Нав, Регар, Ваҳдат, Бохтар, Вахш, Хурусон, Ҷиликул, Шаҳри Туз, Ёвон, Норак, Данғара, Темурмалик, Фархор, Ҳамадонӣ, Восекулоб ва дигар самтҳои Туркистон бор мебаранд дӯстон. Агар ки борҳои шумо аз 100 кило зиёд боша, худшон омада ба ҷои зистон бортона мегиранд мебаранд. Масъалаи хизматрасонӣ дараҷаи олӣ бо нархҳои арзон кор мекунанд. Фақат дӯстон вақте ки занг мезанем мегӯянд ки мо аз канали Саудо ТВ тамошо кардем. Ва дӯстони азиз, кадомитон ами наворои Саудо ТВ-ра дар YouTube тамошо карда наметонен. Дураи ватан ҳастен. Саудо ТВ телеграм канал шудага бача азиз, силкаш дар ҳами таги комментара. Ана ҳами телеграм канали Саудо ТВ дӯстон. Бовар кунед, канал беҳад зур пеш афзай. Силкаш дар комментара дар омада тамошо кунед. дӯстон, мегзарем ба якумин квартираи фурӯшӣ равонкардагӣ. Дар мо квартира равон кардан ки дар шаҳри Душанбе, дар 46-ум микрорайон, рӯбарӯи парки Фирдавсӣ, се комната дар умум масоҳат 71 квадрат метр. Доми мо дӯстон аслан 14 ошёна. Хона дар ошёнаи 9-ум қарор дорад, ки 9-ум этажда қарор дорад. Нархи квартира 680 000 сомон. Хона дар ҳолати коробка 680 000 сомон дар 46 бо муомила дорад. номерои ватсап рӯи экрани шумо 269 51 11. ҳама чӣ дора. Дар клуб як хонага дошта бошен, боз болои маблағ диҳен агар ҳам мешава. алиши вариант дорем, ё ки мошини арзон боша болои маблағ. мақсад ки мошинам қабул мекунанд. клуб да хона боша агар алишам мекунад болои пул бутан. ами хеле вариантҳо низ дора, қабул мекунанд дӯстон азиз. хел ба суми зинда 680 000 сомон аз номи канали Саудо ТВ дӯстон занг бизанен. ина дӯстон варианти беҳтарин. алишам мешава, мошинам қабул мекунанд. хулоса акақати занг занен, маслиҳат кунем. рақамҳои 51 11 ҳозир дӯстон занг бизанен, ватсапшонда бинависен. видеода лайк бонен дӯстон, дар канал подписатсия кунен. чизе ки дар кора комментария кунен. мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯше ки дар Душанбе ай. дар тезгари боло дача дӯстон азиза, 7 комнатага 6 сотиқ замин, шаҳри Душанбе, тезгари боло дача. хона дар ҳолати хуб қарор дорад. 7 хонага ҳамагӣ ҳаст. 3 хона, 1 калидор, 2 хона, 1 калидор. мақсад отдельни ошхона, ҳамом, ҳоҷатхона дора, ремонт дора. 2 этажа мақсад дӯстон азиза. дуюм этаж мегам мебардорен монолит рехтагӣ тайёр, яъне ки расиёти 2 этажаро гирифтагӣ ай. чердак дора, об свет постоянни ҳаст. 6 сотиқ замин дора. хона қарор дора дар тезгари боло
дачаи тезгари рӯдакӣ аз роҳи Душанбе Ваҳдат 2 километр то хонара, аз роҳ то хона ҳама асфалт ҳаст, камтар арзон мешавад. 360 000 сомон боз муомила дора. Марҳамат дӯстон, занг бизанед. дӯстони азиз, мегзарем ба сеюмин хонаи наздиҳавлигӣ. 1 сотиқ замин, 2 хона, ноҳияи Сино, шаҳри Душанбе, 390 000 сомонӣ. хонаҳо мега ремонти нав, ҳавлиш майдаҳай, зиндагӣ мекунӣ. Адрес рӯбарӯи Милано моддаи 84 пушти доми Спитаментбонк. маълумоти пурра бо телефон рақамҳои 2898 бинависен ёки занг занед. дӯстони азиза, хонаро бинед кадом ҳолат қарор дора. 1 сотиқ духона 390 000 сомон боз муомила дора. дӯстон, занг бизанед. дӯстони азиз, мегзарем ба чорумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки як ҳуҷрага квартира дар ошёнаи 11 дар ноҳияи Сино, шаҳри Душанбеда қарор дорад. чӣ тавре мебинед? ҳоҷатхона отделни, душ отделни, як хонаи мақсад средний кардагӣ, кухни отделни. хоб, дар этажи 11 ремонт кардагӣ тайёр. 290 000 сомон арзиш лозим аста. рақамҳои 0302 яки 0203 аз думи Саудо ТВ дӯстон телефон ка метавонед. 41 квадрат ай дӯстон. масъалаи ҳоҷатхона душа бинен отделни кардан, перегородка кардаган отделни кардагӣ. хулоса варианти созай 290 та муомила дора. лайкотона монед дӯстон, дар канал обуна шен, чизе ки дорен роӣ кунед, худохоҳ рекламаи фасон када дар фурӯш мегзорем. бача азиз дӯстон, ами канали хонаҳои восеъи канали Саудо ТЖ буд ку ана ҳамун канал ай бача азиз. мақсад ки мо дар ами территорияи восеъ ки ҳастем, хостем ки хонаҳои ноҳияи восеъро отделни навор кунем. мақсади мо дар чия дӯстон? нигоҳ куненда, кадоми шумо, шояд шумо дӯстотон, бордоротон, хеш ақработон аз ноҳияи восеъ хонаҳои фурӯшӣ дошта бошанд. мо омада хонаҳотона навор мекунем. отделни дар ами сайти хонаҳои фурӯшӣ восеъ мегзорем. ҳаракат карда дар кӯтоҳтарин муддат савдо мекунем. метем бачаҳо, чунки ҳамин тарафда ки ҳастем, хостем хонаҳои восеъра фақат дар ами канали хонаҳои восеъ гузорем. дӯстон, хулоса ки анами хеле мақсад гузоштем. шояд кадомитон дорен хонаҳои восеъ, аз восеъ хона дорен, дар WhatsApp муроҷиат кунед. дар аввали видео, дар охири видео WhatsApp-и Саудо ТВ да бинависен. мақсад ёки равон кунен, худохоҳад реклама када фурӯшта мегзорем. ҳаракат кунен, хонаҳотона мардуми восеъ роӣ кунен. фақат хонаҳое ки дар восеъ ҳастанд, дар ҳамин канали хонаҳои восеъ мегзорем бачаҳо. далши дигар хонаҳо бошад, канали Саудо ТВ дар хизмати шумо. лайкотона монед дӯстон, Саудо ТВ-ро дастгир кунед. Саудо дар Саудо ТВ дӯстон азиз. дӯстон, мегзарем ба панҷумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар кӯчаи Назаршоев қарор дорад. як ҳуҷрага квартира дар ошёнаи 1 дар умум 24 метри квадратӣ, кӯчаи Назаршоев, улица Назаршоев, шаҳри Душанбе. як хонага дар Душанбе, ноҳияи Шоҳмансур. хоб, бинои 169/1 доми Карабл меган дӯстон. ана ҳаме хеле адрес бо ремонт ва мебелу техникаш хати. як хонага 24 квадрат дар ошёнаи 1 аз 4этажни дом. дӯстон азиз, 350 000 сомон муомила дора. агар ки интереси боша, агар марҳамат дӯстон, акақати масиҳат кунем, бигиренаш. видеода лайк монед дӯстон, дастгирии шумо пешравии кори мо худохоҳад. ҳаракат када наворои ҷолиб мекунем, баъри шумо харидоро хонаҳоро мехаранд. дӯстон азиз,
дӯстон мегзарем ба шашумин квартираи фурӯшӣ. дӯстои азиз, квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дукомната квартира дар ошёнаи якум масоати 45 метри квадратӣ бардор азиз. дар Гипразем дар Чимтепа қарор дорад. маҳаллаи Қаҳрамон, шаҳри Душанбе. хонаи тайёри фурӯшӣ, духонага 45 метри квадратӣ дар якум этаж, доми ду этажа. хона бо ҳама чизу чорааш фурӯхта мешавад. ҳуҷҷат дора. хариди фурӯш кардагӣ 345 000 сомон арзиш. адрес: шаҳри Душанбе, Гипразем, дар Чимтепа, маҳаллаи Қаҳрамон, 45 квадрат, духонага дар якум этаж, доми ду этажа, 345 000 сомон. муомила ҳам дорад дӯстон. лозим боша ҳозир занг бизанед. дӯстон мегзарем ба ҳафтумин квартираи фурӯшимон. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар ҳамин дом қарор дорад. як комната квартира дар ошёнаи дуюм, масоати 30 метри квадратӣ дар корвон. ай дӯстон, пеши корвон, пушти чӣ меган аку ихел бигирем, наздикии Саховат, корвон, ами 65 микрорайон дар дӯстон қарор дорад. 295 030 квадрат. ами территория 65 дӯстон бовар кунед, гарени мақсад ки гараж точкаида ҷои зур, чунки ба наздикии хона навор кардем. мақсад талабот бисёр бардор азиз. 30 квадрата 295 000 гуфтам. бо муомилат рақамҳои 82 82 аз номи мо дӯстон занг зад бигиренаш. 35 квадрат. хоб 35 квадрат, мақсад дар дуюм этаж, доми се этажа, тагш подвалдор, хона ремонти средни дора, об свет ҳастай. аз талаби маълумот занг зад бигирен. 295 000 сомонӣ бо муомила дора бача азиз. дӯстон мегзарем ба ҳаштумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки соколни этажда қарор дорад бача азиз. як ҳуҷрага дар этажи соколни дар 65 микрорайон. ишам дар территорияи яъне ки корвон, пушти 8 поликлиника, об свет, канализатсияи шаҳрӣ, бозори корвон, Гипразем наздикай, магазин, мактаб, садик, ҳама дар назди Сиёмамол, парки Саховат. нам надора мега ҳуҷҷатҳо ҳама садфоиза ҳастай. сроша сумдаркораи фурӯхтаи семша 200 000 сомон. дӯстон нигоҳ кунед, 200 000 сомонӣ дар 65 микрорайон муомила дорад дӯстон. занг зад бигиренаш дар этажи соколни бача азиз. дӯстон мегзарем ба нуҳумин квартираи фурӯшӣ. дӯстои азиз, квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дукомната квартира дар ошёнаи дуюм, масоати 65 квадрат метр, ноҳияи Фирдавсӣ дар колхози Россия дар шаҳри Душанбе. 335 000 сомон. рақамҳои 70 23 дӯстон занг занед. хоб ноҳияи Фирдавсӣ, колхози Россия, сари роҳ баъд аз прокат Москвич мега. хоб 6 ошонага дом, дуюм этажда қарор дорад. 65 квадрат, канализатсия ва об ва барқ. Душанбе, мақсад об свети Душанбеда пайваст кардагӣ. хоб 90 стройка далчи рафтестай. нарх 335 000 сомон муомила дорад. дӯстон азиз, барои реклама кардан чизе бошад дар WhatsApp рӯйкунед, реклама карда фурӯша мегзорем. лайкҳоро монед, дар канали мо дӯстон подписатсия кунед. зинда ва сарбаланд бошед.